салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ипеки глянц омад, беҳадам хушрӯ духтаро, аҷоибот фасонай. Фақат доставка дорем. Рақамои ма дар рӯи экран ҳастай. Барои доставка нависен. ма шумода доставкара фаҳмонам. Марҳамат 350 сомон як либосшай донада оптумда бо арзон мешава. Ина бинен ай гилдоро се ранг омадагиай. То охири навора тамошо кунед. Аднатониёшам беҳад бисёр омадагиян. Мана ипека бинен. Бовар кунед ҳеҷ ҷода ин нарх нест духтаро. Беҳад нархи арзону дастрас гуфтаистам. Духтарако касе ки ипек харен рақамода нависен ватсапда ма шумода фаҳмонам. Баъдан духтаро аднатониёи новинка омадай. Мана ино игло нав омадан. Мана ё будан ҳозир бо дигарошам нишон метам. Ина малинаи баланди хушрӯай ай пеш. Ана баъдан бинен сирх дора, зард дора, сери дора, ҳамаш рангои хушрӯ. Мана духтарако гулои фасон. Ана и гуло бошад, гулои новинка. Ина ёра боша повтор бо заказ кардем барои ки нағз харидан. Бори навда ина бо омад духтаро. Каседа ки дар корай скриншот карда партоен. Ина кадом рангеш ки маъқулайтона духтаро. И кирпичша бинен чӣ ранги хушрӯай пеш. Мана бардови дора. Касе ки бардовира нағз мебина. Ранго хулас ҳамаш фасонай. Мана розови дора, сафед дора. ҳоҷияҳо бисёр вақт сафед пурсидастиян, ҳозир гирифтастиян. Мана сафед дора духтаро. Бемалол метавонен дархост кунен. И рангшам хушрӯа грязна розовиш. Сери дора, савз дора. Мана духтаро ина сериш. Мана и бирюзашам хушрӯ мегиранд. ира чӣ хушрӯ на сафедиш. ам сафедшам нишон чидай пеш. марҳамат духтарако касе ки сафед мехоҳад, сафед аҷоибот хушрӯ. ина кабута бинен духтаро тамом шуда буд. бисёриё пурсидан наёфтан бо оварде. Метавонен ки дархост кунен. ина бирӯза ишам хушрӯа ранг. гули нава бинен духтаро. ана и гулша бинен чихе гули хушрӯай. и тамом шудаги буд савз. ана гули нав духтаро. мана беҳад фасон. гули майда касе мега. марҳамат новинка омадай. гули майда тараш. ана баъдан бо коричневи дорада. айда намудай. и тагида будай. хулас духтаро бинен. ана и ранг астай. нархи як либосша гуфтаистам 350 сомон. глянцови ипек. ино ҳеҷ чӣ намешава духтарако. шушта мепӯшен. марҳамат ина зарди золотисти. и ранга мухлисош ҳастай. мепурсанд духтаракои мо. мана аз игл золотисти омадай. баъдан ҳамина хушрӯ мегиранд. ана и ранга хоҳишмандо марҳамат метавонен дархост кунен. дар ҳақиқат ҳам бесангам хушрӯай духтаро. ина блескира бинен ҳамаш фасонай. хулас скриншот кунен кадомаш маъқул мешава. мо шумода доставка мекунем. боқӣ саломат бошед. хай.